Мардак, мардак, бихе, хонамон дузд омад. Чӣ? Хона дузд омад. Чӣ омад? Дузд, дузд, бихе. Чӣ хел зур шида, ирӯз кор бурор мегира. Ҳамин меган, саҳар барвақти бихезӣ, корот бурор мегира. То соҳиби хона ай хом мехезе, ки ман холодильника мебурам, мефурӯшам. Бо ту дуздӣ мекунӣ, а? Бо ту дуздӣ мекунӣ? Э, ту ба кадом ғайрат хонаи ма дуздӣ дуромадаӣ? Ба кадом ғайрат хонаи ма дуромадаӣ? Берун буро, ма тура дуздира нишон метам. Э, э, пеш будуро, ма тура дуздира нишон метам ҳозир, фаҳмидӣ? Э, чӣ уф уф мекунӣ? Пеш будуро, ма тура дуздира нишон метам. Э, ҳазор раҳмат, акаҷон, ҳазор раҳмат. Ҳами худат маро дуздиро нишон те, се бор шиб дуздӣ мекунам, мехапанд ма. Сози, тинҷи, ҷони ширин. Рости гап, занг задӣ, кор доштам. Ина нав бекортар шида. Мака гап зад, чӣ гап дорӣ? Э, не, охи ака, рости гап, ҳар шаб рафта наметавонам, охи ман. А арӯс май, арӯс мулиам бегавес. Не, занг дид набуд, худам занг дид кардам, хел кор доштам. Бача, я медуд, бе гап зесе, мегум, бача гапа намефаҳм, я медуд. Пурси, ягон дугоно надору, хи модам як туғри кохи. Ин ҳамиҷа шиштам, кад я ҷурам о тай домда, пеш хонада. Эй. Ҳозир бем, занг мезанам, як дақиқа, бе занг мезанам. А бача, гап задесам, надидеси, ҳамин вақти ҳамин гап задан ҳам хеле, ҳам хеле, ҳам хеле, ҳам хеле бояд, ҳам хеле кунӣ, охи. Ох, чӯ кишти телефонта? Ома амир гуфтани будум, ки ака, аки Комилҷон, оха янгам бугу, ягон дугонаш мудам туғри кина, охи. Чӣ кина? Ягон дугонаш мудам туғри кина, арӯс. Ту чо мекунӣ арӯса? Ту чӣ мефаҳми арӯса? Во, аки, ту мефаҳмиди, ман намефаҳмидам. Э, бача, ман 100% мефаҳмам. Арӯс инам динг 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 туй мекунӣ, мефаҳмам. Хай, биги номроша, проблема нест, ина номер метам, та биги. Биги: 93. 93. 421. 421. Ина биги, бо наваду чанда инҷа. Наваду чанд? Ана, занг бизанам? О, занг бизана, занг биза, гап за, ба ҳазур проблема нест. Гудок рафт. Гудок мерава, ту ҳами ки гап зада битони, гап за. Ассалому алайкум. Ва алайкум барсалом. Як чӣ пурсам, шумо хар гум кардагӣ нестед? Хар? Не, акаҷон, мо хар гум кардагӣ нестем, хато кардем. Хар. Э, бача, наход ту ҳам хеле гап занӣ. И кушт. Ба намекиши, охи, ҳам хеле гап мезанӣ ту. Охи, ман якум бор гап занам, чӣ гап занам, охи, ман ёд буте, бо механда. Э, бача, ман гуфтам, ки ту ҳами аюҳдаи кор намебуро, биё, ҳами инами. Э, не, мебурам, оли бибин, оли бес, ҳа, бача. Занг биза, занг биза, ягон чизи хушрӯ бугӯша, ягон чи хушрӯ буфаҳмон, ҳамин соз гап за кардиш. Э, бача, дидӣ ку ма чӣ хел гап десавдум нав. Гӯш ки, духтараки хушрӯвак, мебахшед, шумо случайно хар гум кардагӣ нестед? Э, гаран кади, ака, ман гуфтам ку, харпар гум кардагӣ нестем, занг назани ҷа, хар, хар. И букуш. Охай, мегум, мара гап нишон те, хай, я чӣ бугу, охай, чӣ бугум, охи? Чӣ хел чӣ бугӯй? Одам духтара ягон гапи ширин мега, ягон сухани хуб мега, охи, наход ту ҳам хеле гап занӣ. Занг бизан, ягон гапи соз гап зан, ягон гапи ширинакш бугӯ, охи. Лабай, чӣ мегӣ? Гӯш ки, духтараки хушрӯвак, ҳамин ман одами дурӯғгӯро нағз намебинам да. Ҳамин ту ростшо бугӯ, ки хар гум кардагӣ нестӣ? Ту гум шудӣ? Аввал ту медурӯӣ? Биё, ма будурам ава. Ҷуна, дуромада ки. Майли, ман худам бо медурам. Ине, Корота ёрдам мекунам, а? Бачаи зурум, а? Фақат оша пида метунӣ? Оша пида? Не, руфтарам метонам бурум. Ман хати озам мемирум, а? Очам нестай? Не, нестай. Чӣ ту духтари зурӣ, а? Олаша шӯхӣ наки, дафи ҳамчи мезанам мебарӣ. Шӯхӣ наки. Е, чӣ корота ёрдам кардам, а? Бочата нагӯй. Нафаҳмидам. Бочата нагӯй. Не, намегум очама, ман хеле бача нестам. Ҳамаро руфтум, а, тоза кардам. Ба нахо бача наскира ба сланси пуша. Ой, широбкорро нав гирифтам, як ҳафта пеш ай туй гирифтам. Охо чӣ хеле нав гирифтӣ ки кандагиам? Охи наму саго гирифтиян, хонаи ҳамсоя бурдиян, ҳамаро газидиян. Намедонам ширина чӣ хеле ай. Саго гирифтиян, хонаи ҳамсоя бурдиян, газидиян, бо гирифтиян овардиян. Гирифтиян овардиян. Маро нағз мебинанд саго. Э, хе ки ҳамсоя омадан, хе бира. Хе. Э, ҷоле. Э, Дилшо. Ҳола баҳсо. Э, сози тинҷӣ? Сози. Ча Дилшо, сози хубӣ? Не бача. И оти туро чо кардай? Оти мара? Чӣ кор кардай ака? Охи мошинаш қитику. Е тарафи қишлоқ мера ғинг мега. Е тарафи қишлоқ мети газ мети мера. У тарафи қишлоқ қити газ мети. Ҳей у пар қити. Болои мост қити газ мети. И чӣ гапа тинҷӣ? Е не, оти ма. Е вай, вай мошина нав гирифтем, пачка, Lexus ака. Ҳай мекуна Исус, ҳай мекуна, оти май вай, ана вай оти ма. Мошина нав гирифта, Исус ҳай мекуна ба. Вай зура охи мошина, шумо бигиред. Э, мошини нав гирифти бодам хеле ҳай кунӣ. Е бесе бесе. Чи шуморо ото бачара қартон кадай, аламтон кадай, а? Э, бире бихаре шуморо ранги отаи мара. Бире пул биёй бихаре охи. Э, моро алам накадай. Ба барои чӣ девонагӣ доред ҳарди шумо? Оти тира гайё сир кидаси будам. Гуфтум дар ами хинукӣ набиём, як рӯз афтоби хушрӯ мекард, ман меомадем охи. Ман охи ай куҷо медонистем хеле хинукӣ бад ай. Иҷа медонистем меомадем охи амҷа. Та намемона ақаллан камтар хонаш гарм шава. Оли бия хай ягон фикр мекунад охи, там ами дарам ами ғирғира мегири ами. Э, хуш омадед, хуш омадед, хуш омадед. Хуш омадед. Соли дигар ака, э. Раҳмат шумо тинҷен. Э, ами биё нарем, нарем гумам ту мака ҳар чи як вақт соат бур охи биё бирем ам я мебинем ша. Соли дигар. Ҳаму берди чикор мекунем? Бери хинукай. Бура ҳаму гуфтум хона биен, хона гармакак мешинем. Охи акаҷон, ай хонаи шуморо бери гармай. Гармакатон метова. И? Муш? И? Уна муш. Муш, муш уна уна. Муш? Акаҷон, хонат муш дора? Е, не, хони мо вообще муш кардаги неста, е? Ви, комил амҷа муш неста, уна муш. Е, рост мегам, муш буд. Ман дидам, як давид бо гаст омад, тай пасавка чи дуромад. Е, гӯш кун, войми бад карен муш, муш. И хони мо муш надора, е? Оба муш неста, че сис рафтеста ягане? Вайо! Е, вайо тараканай. Таракан? О! Тоба, тоба, е. Вайо чӣ хеле таракананд ки на миқанам қа пашу дорам. Охи вайо дар хинукӣ палто пӯшидагиям.